салом алейкум ба ҳама, бо шумо ҳастам ман Акбар. Я шӯхӣ буд бародаро. Салом бародаро, кинои УЖАС-тамо сар мекунад. Дар ҷангало вақте мебини динозаврора салом алейкум ба ҳама, бо шумо ҳастам ман Акбар. Я шӯхӣ буд бародаро. салом ба ҳама бародаро, ин канали АЧОИБ ТВ аст. имрӯз ман ҳастам бо шумо Акбар. шукронаи Аллоҳ ки ба ин рӯзора худованд моро расонд. видеоролика ба фикрам ки мавзӯша фаҳмидед. Мавзӯъ филмҳои ваҳмовар, филмҳои УЖАС, филмҳои ваҳмовар, филмҳои УЖАС. як бор дигар ҳамин видеороликҳоро тамошо мекунем, бо суҳбатмон давом медиҳем. лайка фаромӯш накунед. бародаро, як канали бародар ба шумо тавсия метавонам. дар ин канал шумо метавонед харид ва фурӯши хона, мошин ва ғайраро тамошо кунед. агар мисол шумо ҳам ягон хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ ё ягон техникаи фурӯшӣ дошта бошед, ба ҳамин бародар муроҷиат кунед. бародар объявлени шуморо дар каналаш ҷо мекунад. барои ҳамин ка бидроед дар канал подписаться кунед. ссилка дар поёни ҳамин видео мешавад. салом бародаро, мегӯянд ки дар Тоҷикистон динозавр нестай, не ки мо динозаврро ром кардагем. хайқа калонаш не майда-майдаш ҳастай. боз мо параи раҳ мегзарам, динозавр ба ҳамин раҳ мегзарад. тамошо кунед. соли 1945 вақти вертолётои немисоро мезаданд, дар ҷангало вақте мебини динозаврора салом бародаро, кинои УЖАС-тамо сар мекунад. дар ҷангало вақте мебини динозаврора ба гуфти умниёи пушти клавиатура гӯё ки мо тоҷико ай дастмон ҳичи намеояд, дар оянда ҳам мумкин ҳичи нашавад. не ки ман чӣ мегӯм, иншоаллоҳ ман боварӣ дорам ҳамаш дасти худ монда. американцо русо а ягон сайёраи дига омадагӣ нестанд. ягон гӯем хеле одамои необичние ки гӯем дига сайёра омадагӣ нестанд. ҳамашон мемранги маву шумо ақафои кор бори зиндагӣ просто камтарам хеле пешравӣ кардагиам. умуман дар ҳамин киноҳои фантастикӣ, киноҳои УЖАС анам хеле воқеаҳоро ба ёрии хромакей истифода мебаранд. ин ягон гӯем ҳақиқат надорад. анами намуд воқеаҳоро, анами хел ҳаракатҳоро, анами хел гӯем сюжетҳои ваҳмовар, фантастикӣ, анами хел чиёра ҳамаша ба ёрии хромакей дар филмҳо, дар киноҳои УЖАС, дар кинои боявик, дар кинои фантастикӣ ҳамашта ба ёрии хромакей тайёр мекунанд, монтаж мекунанд, ба тамошобин нишон медиҳанд. ин намуди видеоролика тайёр кардан мисол кори қиин нест. чӣ хеле ки гуфтум, фақат хромакей. ҳамин хел сюжетҳои кӯтоҳ дар интернет ҳастанд. ҳамин хел сюжетҳои майда-майда ки хеле ваҳмовар ё ки УЖАС худаш дар ҳамин хел фони сабзро аввал тайёр мекунанд, ҳамин хел воқеаро. баъд дар кино баъд мо идеяшона как будто реально съемка мекунанд, ҳамин хел воқеаро ёрии хромакей
якҷоя мекунанд ба ёри хромакӣ монтаж мекунанд. Ҳамин хел мешаванд хел кино. барои ин намуд видеоро монтаж кардам бародаро, чӣ хеле ки ма дар видеои пешинам гуфта будам, ма ай программаи Adobe Premiere Pro истифода мебарам. хоб аввал мисол ами сюжета ами як сюжета миёи мисол ами сюжета тамошо кунед. хоб ин ами сюжет худаш дар фони сабз съёмка карда тайёр кардагай дар интернет ҳастай. хел сюжетҳоро як канал ма мегирам, ҳамин хел видеороликҳо бисёр дора. хоб баъд мувофиқи ҳамин сюжет гӯем, мувофиқи ҳамин воқеа идеяи худонда ҳамин хел як видеоролик мисол дар як кӯча дар як майдон мувофиқи ҳамун сюжет видеоролика худон запис мекунед. ангало вақте мебинед динозаврора барои ира фони сабзша гирифтан. хоб дар ин тараф ҳаст эффекти. хоб дар инҷа видео эффект медроем, поён меоем, прозрачное наложение меҷиқем. хоб дар инҷа ҳаст ключ ультра. хоб анамира мегирем. хоб болои ҳами сюжетда болои ҳами видеороликда мепартоем. баъд дар инҷа як қаламак мебароем, ҳам қаламка вибр мекунем, дар болои ҳами фони сабз як бор меҷиқем, гум мешавад. хоб тамом. хоб як бор тамошо мекунем. ин ҳам секрет дора, ягон кор қиин нест, ягон гӯем дудилагӣ ҳам нест. якум бор диданда хане ки камтар меҳнат кардан ко бародаро, ягон кори қиин нест. хоб ин ҳам буд мавзӯи имрӯзаи мо бародаро. касе ки то ҳами охири видеоро тамошо карда лайк намонда, ҳатман дизлайка бигирав, лайк ҳамона. иншоалло дар оянда бо видеоурокорам хеле хубтар беҳтар тайёр мекунем мувофиқи дили шумо, барое ки ин программа Adobe Premiere як хел функсияҳое дора ки гуфтиу гапо ки як хел ҷоша мумкин ақли ман нагира. иншоалло мо меомӯзем чизе ки ё ай даст мо омад тайёр карда ба шумо нишон медиҳем. ҳатман фикри худтонро дар комментария нависен, видеои ояндара ждат кунен, дар паноҳи худо бошед. дар ҷангало вақте мебинед динозаврора